ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки созасте хуб ҳастед. Худоро шукр мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, дар Феберли кор мекунам, Эйвенда кор мекунам. Ана ҳозир и каталоги нав баъди 26 ҳамин моҳи июн даҳум каталог мебирояд. Намехе дӯстони азиз, ҳозир ман закасҳои кардагима шумода нишон медиҳам. Иёра рости гап закасанд. Ҳамашон иё закасанд. И шампунай, шампун и гел. Иёшам шампун. Шампун бальзам. Ана иё гел для душ. Иш детский шампун. Нухай ҳама истифода бара мешавад. Ана иям шампунай. Шампуни против, мисол барои мӯй сар рехтанда, барои мӯйсаррезӣ. Иям закасай, ишам закасай. Ишам закасай. И ополаскиватель. Иям закасай. Ванна комната. И интимгел. Ана духи васмои элемент спорт. Ишам закасай. дӯстони азиз, иша барои худам заказ кардагим. И барои инамҷаша ҳозир хал мекунам. Худам бухоне чӣ қа фоида дорад, таъриф карданд духтаро. Ман гирифтам, гуфтам ки кӯбинам, агар результат боша хай баъд дигару дамни мисол будум ки ҳо дар ҳақиқат результат доштааст. И барои чияе мисол варамиш кам, мисол пӯчо дард мекунад, гардиши хунах шурӯъ мекунад, баъд чӣ хеле яхал одам даҳанаш бу мекунад, барои ҳамавам фоида дорад. Иё ҳам зубной паста ҳам. И чияе? Спрей, ароматический спрей. И закасай. Таро заказ бисёр шидагиай. Инҷа собуно чандта. Собунош аҷоибот. Аҷоиботи олам. И рости гап и собунша худамда заказ кардагиам. Духтаро чӣ қа таъриф карданд. Хай биё бигирем. Хушрӯб бошад. Мо мегим ки хушрӯб аст. Ана ери дезодорантош аҷоибота. Қимат нест, мегим аҷоибота. Ишам шампун. Духтаро иё закасан.
4 шидаги ай заказ. Бо ай анай 4 заказ шидаги. ай 6 дабас. Ин хто бухоне барои чия? Гел дубрикат для комфортных отношений. Ара касоне ки мефаҳманд уже фаҳмиданд ки барои чия. Ишам шампунь. духтаро анаи тональный кремои аҷоиб будай. ё закасан барои ҳамқа ҳуй карда наметонам. Лекин аҷоиб буди улама ира каталог даболош чӣ қадай пачақ шидааст. Заказ клиентай дар он коробка пачақ шидааст. ана духтаро ана иша барои хидмат заказ кардам. Барои моҳи сар зубной пастаҳои хушрӯ дорам. шарикови дезодорант аҷоиб буд. зубной щёткаҳошам ҳамахе дард нест. рости гап и зубной щёткаҳо ҳама закасанд. намехе дӯстони азиз, и духира барои худам гирифтагиём. ҳозиҳои мекунам, запахша мегум ки чӣ халияй. ишам барои хидмат гирифтагиём. ана дига иёш қити анаи мицеллярный шампунь и маска бальзам барои моҳи сар, иёра барои хидмат. ана и чихеле ки гуфтам и шампуна охи и собуна барои хидмат. дига иёш ҳамаш заказ. и собун мужской собун детский мыло и заказ шидагиай. намехе дӯстони азиз, закази мо касоне ки дар фирмаи Фаберлик кор кардан мехоҳанд дар ҳамин рақамҳо занг зананд. кора ҳамаша мефаҳмонем. фаҳмонданаш бепул, регистратсияш бепул. марҳамат. фоидаоша мисол худтон мебинӣ. ана иҷа ина 8526 рубл цена каталог, 2334 рубл скидка шидай. ма 6382 рубл споридам. ина худтон хулоса кунед чанд қа фоида дидам. бо мисол иёра нархи каталог мефурӯшам. бо плюс мисол бонусош ҳастай. хай кори карда ки фоидаш ҳастай. касоне ки заказ кардани бошанд дар ҳамин рақамҳо занг бизананд. мисол заказ мекунам. кадоме ки кор кардан мехоҳад. мисол регистратсияш мекунем. дӯстони азиз, ана ҳамин
анамиш бо якта шампун. Закаса ҳар рӯз мепурса, закас омад гуфта хайна. Закасат омад бегонаҷон. Ана ию таки ана собун ая одамай закасиш. Ана дига июш ҳамаш ая одамай закасиш. Намехел дӯстони азиз, чӣ хеле ки ина нишон додум, фаҳмондум фоидаша. Мисол шумо ҳам метавонед ки кор кунед, барои худона як чӣ фоида кунед. Дӯстони азиз, ман ина дохира шапидам. Флаконшам хушрӯ. Запахшда габне свежий. Хушрӯ. Хай стойки буданша хай ака духтаро таъриф кардан. Худам рости гап нав истифода бурдистам и духира. Намехали дӯстони азиз, марҳамат. Касоне ки кор кардан мехоҳанд ба ҳамин рақамҳо занг зананд. Ҳамаи нозукиҳои корро мефаҳмонем.